иди рамазон омаду моҳи рамазон рафт. сад шукр ки ин омаду сад ҳайф ки он рафт. ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, дӯстон, мухлисон. якояки шуморо бо фарорасии иди саиди фитр муборакбод мегӯям. дар ин як моҳи мубораке ки бо тоату ибодат, бо доштани рӯза машғул будем. худованд ҳамаи гуноҳҳои дониставу нодониста кардаи моро бубахшад ва тоату ибодат, рӯзаву намози моро ба даргоҳаш қабул фармояд. диёрамон осуда бошад. ба он нафароне ки мариз ҳастанд шифои комил мехоҳам. ба он нафароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, худованд бигзор нигаҳбонашон бошад. воқеан ҳам бисёр як моҳи пурфайзу пурбаракот буд. бигзор хонадони ҳар яки мо тинҷу осуда, ватанамон ором ва рӯзгорамон хуш гузарад. бори дигар иди саиди фитр ба ҳамаи ҳамдиёрон, ба ҳамаи мусалмонони рӯи дунё муборак бошад. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо буд.